ассалому алейкум дӯстони азиз. Ҳозир нағзен боз ҳам магазини Виктория Секрет омадагиям. Духтарако пижамои фасони 50 сомона овардагиян. Баъд бо 70 сомонаи хушрӯ омадагияй. ҳатман тамошо кунен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза. Духтаро марҳамат. Риади магазинҳои шишагӣ 126-ум магазин. Ҳозир мерем аз наздик бо ма шумода пурра хушрӯ карда нишон метам. 126-ум магазин, риади магазинҳои шишагӣ. Духтаро чӣ хеле медонен иҷада тез аксия мешава. Марҳамат, боз ҳам имрӯз аксияи навбатӣ рафта истодай. Тамошо кунен, пайгирӣ кунен. Духтаро маҳқултон мешава. Ана духтарако халатои заказноитон омадай дар Виктория Секрет. Нигоҳ кунен чӣ хушрӯчаян. Бо нархшана мегин 70 сомон. 70 сомон аксия рафтестай 70 сомонӣ кардагианам қа сабука ки хушрӯя ки шушта мепушан. ҳозир бо дига глошам аст нишон метием. Размерошон чӣ хелаан? Ира бинен 52 то 60. Ай 52 то 60 размер ҳастай. Размеротона ба ҳазур меёбен. Духтаро ҳам қа хушрӯчаан ира бинен, ҳам расветкошон, ҳам фасонош аҷоиботай сабукак дар хона мепушен. Марҳамат, кас седа дар корай метавонен биёен. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза мешавад. Духтаро 126-ум магазини Виктория Секрет, риади магазинҳои шишагӣ. Баъд нигоҳ кунед духтаро ина ёям хушрӯчаан ки сабукакан 100 сомон. 100 сомон духтаро. Размерои то чанда дора размерои калонам дора. Ҳам майда, ҳам калонам ҳастай. Хулас беҳад фасонакан. Нигоҳ кунен. Ина диден айда то 4XL ҳастай. Шушта мепушен, ҳеҷ намешава. Баъд анаи паплинакошам қароҳатан духтаро. Марҳамат, ина кас седа дар корай. Ҳам сабукан тақрибан то 56 мешава дар размер. Фасонакай рангаш ҳеҷ намешава. Шушта мепушен. Ина беҳад фасон. Бисёриё кристианка мепурсанд. Духтаро ина кристианкачаҳои фасон. Мана расветкоша диден чӣ қадar расветкои фасонак дора кристианка. Мана бисёриё дар хона нағз мебинанд ку кристианка пӯшидана. Марҳамат, анами модел то забори гуанҷуай сифати беҳтарин дора. сатсмияна сабука ки шушта мепушен. беҳад маҳқултон мешавад. Духтаро марҳамат, нависеншона дар равакак доставкатон мекунанд. Баъд киртапӯчашам будай двойкачашам. Мана ишам хушрӯ чанд пул 100 сомон. Мана и двойкош боша брукошон катия бинен паплинаки сабук иҷада чанд вайш ҳастай узоруш ҳастай 100 сомонӣ. марҳамат, аз инам метонен дархост кунен дар равакак шумода доставка кунанд. Хулас халато 70 сомон, ана ино 100 сомон, мана киртои фасон 100 сомон, двойко 100 сомон. Ва духтарако нигоҳ кунен иққаи двойкачо хушрӯан сабукакан. Ина марҳамат, бори навинка дар Виктория Секрет омадагай бо чанд глакои хушрӯш ҳастай. марҳамат, ина арӯсако занҳои азиз барои хона беҳтарин вариант. брукошон кати анамихе халатои сабукаки маечне. нархоша бо намеген 150 сомон. аксия рафтеста 150 сомонӣ кардагиян. ина расветкоша бинен, ина ми расветкошай бинен чихо хушрӯчай ҳеҷ намешава. шушта мепушен. янамуд сабукай бовар кунен. тана роҳат мекуна. размеро ҳамаш ҳастай. чӣ майда, чӣ калон размер дар корайтона. марҳамат, нависеншона доставкатон мекунанд. 150 сомон. Бозори Корвон тарафи пажарка байни 3-ум 4-ум дарвоза. 126-ум магазини Виктория Секрет. духтаро интихоб бисёр аҷада якчанд амуча нишон додастем, лекин бовар кунем қа бисёр овардагиян ки биёен бо айпеш бинен маҳқултон мешава. ира бинен духтарако бори нав омада. ира бинен ҳамқа пижамои фасон дар Виктория Секрет 100 сомонӣ шидай. духтаро бовар мекунен ҳамқа хушра. ира бинен охи аҷоибот аяк дилак чанд намудаш омадагиай. дили калон, дили майда, остин калтош ҳамаш барои шумо 100 сомонӣ тамошо бино. ира бинен чанд намуданамхе пад бренд Фенди, Диор, Гуччи чизе ки гирифтаниен 100 сомон. остин калтош, остин дарозош 120 сомона. ҳозир ина кушодагиша мемонанд биненда духтаро. инами 100 сомонай
фасониша диден 100 сомон брукушкати аҷоибот. И хеле узоро нигоҳ кунед духтаро чиха бисёрай ина намудааст инамуд хулас ҳам фасона кан ки 100 сомон ва иша бинен тигракша бинен чиха хушрӯ бо иш дигар намуд ина дилако чанд намудай духтаро чи цвете дар курайтона Виктория Секрета бовар кунен беҳтарин новинко омадагай қафон намонен аз новинко 100 сомони остин дарозуш боша 120 сомон марамат биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин духтаро касе омада наметонед нависен дара ва как доставкатон мекунанд ва духтаро нигоҳ кунед боз ҳам новинкои фасон дар Виктория Секрет омадай ёра бинен чиха хушрӯчаян марҳамат 120 сомон бори гуанҷу беҳад сифати хуб дора баъде на дилакои мехостагитон духтаро ази сатсмашам аст анаи 120 сомонаша бинен ин новинкаи хушрӯ диден қафош чиха фасончаяй марҳамат касседа дар корай ҳатман Виктория Секрет биёен арӯсако шумода бовар кунед ҳама намуди ам хел нижни билёра овардаги ҳам такпуш ҳам пинюар ҳам пижама ҳамаи чи овардагиян ина касседа дар корай биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза духтаро 126 магазини Виктория Секрет ҳам пижамакои фасон ҳам костюмчико пинюаро хулас ҳар он чизе дар корайтона аз ин нуқтаи савдо метонен ки пайдо кунен ира бинен комплектакои хушрӯ овардагиян духтаро эксклюзив ҳамаш борошон эксклюзивай хитон аллакай медонен чанд сол шид ман аллакай кор мекунам катиё борошон беҳад хушрӯай интихобуш васеай ина бани халатошам аст ҳама чи аст хулас биёед мувофиқи хоҳиши шумо духтарако боз ҳам четвёркаи Виктория Секрет омадай нигоҳ кунен чиха хушрӯай мраморнияи материалаш диден чиха фасончай 4 тачи дора 100 сомон акцияй 100 сомон марамат халат дора сарочки дора шортикча дора брук дора беҳад фасонакан ина ози расветкаошам нишонтон метиҳам ина арӯсакои азиз дар кортон боша 100 сомонӣ дархост кунен дарав доставкатон мекунанд мана нигоҳ кунен да ҳам расветкаош бисёрай и сафедчай сафедам доштиян диден хулоса духтарако вариантои беҳад хушрӯ 100 сомон дар 100 сомон 4 тачи мегирем бовар мекунен марамат дар кор боша биёен бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазини Виктория Секрет духтаро омада наметонен нависен доставкатон мекунанд духтаро нигоҳ кунен атласни четвёркаи Виктория Секрет омадай 4 та чиз дора ҳам хушрӯча нигоҳ кунен халаташ ҳастай сарочки брук баъд шортикча дора оз нишон метиҳам биненда ҳам фасончаи маҳқултон мешава марамат касседа дар корай акция кати 250 сомон 250 сомон атласнии оригинал марамат ина диден 4 та дора беҳад хушрӯай бо ягон намуди дигашам ҳастай атласни ина миё ҳамиёям 250 сомония хушрӯина аднатониёшам ҳастай ё ҳама шолкан духтаро бинен сабукака я намуд мулоимак ки хушрӯи ҳастай ки шолкаш ина расветкош ҳамаи ҳамино 250 сомонӣ касседа дар корай магазини Виктория Секрет биёен духтаро бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин ҳатман омада аз наздик тамошо кунен маҳқултон мешава ана духтарако 70 сомона пижамаи хушрӯ бозомад касседа нарасида буд марҳамат биёен аз наздик бинед нигоҳ кунед чиха хушрӯай гулакошон ози кушодагишам нишон метиҳем 70 сомон размеро ҳаст духтаро дар Виктория Секрет ҳатман биёен ина нигоҳ кунед да инаи кирташай брукушкатяй материалшам аҷоибакай марамат пешакаш тугмадора ки хушрӯира диден материалш чиха фасонай 70 сомон гулоша ҳози нишон додем чанд тагили хушрӯ дора марамат касседа дар корай биёен Виктория Секрет бозори Корвон тарафи Пажарка байни сеюму чорум дарвоза 126 магазин то поёнай намино 70 сомонам бинен чиха хушрӯай шушта мепӯшен сабукакайна бисёр мепурсанд барои родомам хушрӯай барои хонаям хушрӯай анами хел пижамачаҳои 70 сомона
ва духтароира бинен чӣ хушрӯ пижамои фасони 50 сомона боз омад. Марҳамат, касер аз продажаи 50 сомонара интизор буд. Биёен Виктория Секрета як аланам хе пижамои хушрӯ омадаи 50 сомон. Ина фасониша бинен, ина кушодагиша бинен духтаро чӣ хушрӯчаан. Инаи кирташа иш боша брукуш беҳад фасонча анаи боша ҳамаи гилош размеро ҳамаш ҳастай духтаро. Ина каседа дар корай ҳатман биёен 50 сомоне шушта мепӯшем пахтагияки сабукаки хушрӯакай. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ю 4 дарвоза. Ина мино ҳамаш гилои ҳаминай. Байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазини Виктория Секрет духтаро успед кунен ки тамом нашава. духтаро барости анамин намуд каролино ҳамиқа хушрӯан, ҳамиқа бароҳатан маҳқултон мешава. Ина марамат дар Виктория Секрет бо омадаи сабукак материалашда гап нест. Чанд намудуш омадагай 150 сомонӣ марамат. Ина биненда расветко шахча бинен чихе хушрӯ кадом меша мегирен 150 сомонӣ. Беҳад моделакои фасон дора 150 сомон. Иҷада бо остин дарозшам ҳастай. Остин дарозаш чанд сомай? Ина остин дарозашам ҳаст духтаро, иам 150 сомон. Остин калта дар курай, остин дароз дар курай ҳатман биёен Виктория Секрет. Ана мехед войкачои фасони хушрӯра метонен бо 150 сомон харидорӣ кунен. Беҳад фасонакан. Бозори Корвон, тарафи ина намудча бинен қа хушрӯаниёш. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазин духтаро марамат омада наметонен. Нависен доставкатон мекунан. Ира бинен охи чихе хушрӯай. Ай дига цвеча маста? 4 та расветка доштаи духтаро. Инора материалошон ҳичи намешава. Ина нигоҳ куненда чиқа расветкош фасонакай. Марамат каседа дар корай интихоб хеле зиёдай. ҳатман Виктория Секрет омада тамошо карда харидорӣ кунен. ира бинен духтаро ҳамқа фасонан ҳамид войко марамат ина размерои калон мепурсен. Биёен Виктория Секрет анам хед войкача овардаган. Ино шолкои оригиналай сабукак дар тана бароҳат. Бруки ира кушодиша диден чихе фасонакай. То 120 килога одама мешава размер. Марамат дигар узороша нишон метам биненда. Ина Луи Витонша бинен чихе хушрӯ. Ина тигрош. Хулоса ина минора ҳамаша 250 сомонӣ кардаган. Башмерка беҳад сифати хуб дора. Виктория Секрет оригинал. Ана бад. Ана ино 5 та доран. Акция рафтестай 350 сомонай нигоҳ кунем. 5 тагай акция кардиан 300 сомонӣ. Дига цветош ҳам ҳаста. Иам шолки оригинал натуральни сабукаки хушрӯ. Марамат ира бинен охи духчам хичам ҳама тарафай. Хуласа русако Виктория Секрет биёен шумода чизакои хушрӯ бисёр овардаган. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ю 4 дарвоза даян. Марҳамат 126 магазин Виктория Секрет. духтаракои хушрӯ боз ҳам магазини Виктория Секрет омадагием нигоҳ кунен. ҳамқа навинкои фасон бисёр омадай. Анами кристианкора бисёр мепурсанд. Марҳамат бо омадагиай 100 сомонай. Ана иноям 100 сомоним қа хушрӯай аз дохил медроем чанд намуд пижамау пинюарои эксклюзив бисёр омадагиай бинен. Бозори Корвон, тарафи Пажарка, байни 3-ю 4 дарвоза 126 магазини Виктория Секрет. Духтарако нигоҳ кунен. Иҷада двойка ҳастай, тройка ҳастай, четвёрка ҳастай. Хулас ҳама намуди пижамау пинюара аз магазини Виктория Секрет навинкоша метонен харидорӣ кунен. Эксклюзивни либосакои хушрӯ барои арӯсако бисёр доранд. Костюмчико ҳастай, комплектҳо ҳастай духтаро. хубтар ин ки биёену аз наздик хитон тамошо карда интихоб карда харидорӣ кунен. леки духтаро касоне ки омада наметонанд марамат рақамошон ҳаст дар рӯи экран муроҷиат кунен доставкатон мекунанд. двойкачаҳошон да гап нест духтаро ба комплектошона бинен чӣ намуди такпӯш дар корай мисол комплект дар кор пинюар дар корай ҳатман Виктория Секрет биёен духтарако арӯсако анамин намуди дилхоҳтона пайдо мекунен. Ина ё ҳамаш навинкая нигоҳ кунен чиқа навинкаҳои фасонак омадагиян.